29 март асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маркази шаҳри Гулистон бинои муассисаи давлатии таълимии томактабии рақами 4 ба номи Баҳорро ифтитоҳ намуданд. бинои кӯдакистони Баҳор дуошёна буда баъди таъмиру навсозӣ дар доираи тантанаҳои ҷашни Наврӯзи байналмилалӣ ба истифода дода шуд. иншооти нави соҳаи маориф бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо дастгирии ҳукумати мамлакат навсозӣ гардидааст. соҳаи маориф яке аз соҳаҳои афзалиятнок ва калидӣ ба ҳисоб рафта дар зери сиёсати маорифпарваронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон рушд ёфта истодааст. дар доираи сиёсати маорифпарваронаи пешвои муаззами миллат муҳтарам ҷаноби олӣ Эмомалӣ Раҳмон бахшида ба 35-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон бинои кӯдакистони Баҳор пурра аз таъмири кул бароварда шуд. барои кӯдакон тамоми шароитҳои мусоид фароҳам гардиданд. бинои нав дорои маркази гармидиҳӣ мебошад ки дар фасли зимистон гармии дохили иншоот тавассути он таъмин карда мешавад. ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд ки кӯдакистони Баҳор барои ба таҳсили томактабӣ ва таълиму тарбия фаро гирифтани 240 кӯдак пешбинӣ гардидааст. муассисаи томактабӣ аз синфхонаҳои муҷаҳҳази рассомӣ, толори мусиқӣ, рақс, забономӯзӣ ва ҳуҷраҳои корию фароғатӣ ва тиббӣ иборат мебошад. дар кӯдакистони Баҳори шаҳри Гулистон таҳсил бо забони тоҷикӣ ва русӣ ба роҳ монда мешавад. раванди омӯзиши барномаи томактабӣ ба кӯдакон тавассути технологияи муосир сурат мегирад. боиси сарфарозию хурсандист ки имрӯз ҷаноби олӣ асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба шаҳри Гулистон ташриф оварданд. дар ин рӯзи хурсандибахш муассисаи давлатии таҳсилоти томактабии рақами 4 ба номи Баҳор ба истифода дода шуд ки муассисаи томактабӣ мазкур дорои тамоми шароитҳо барои таълиму тарбияи кӯдакон мебошад. мо мураббиён ва кормандони соҳаи маориф миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонем. бо назардошти шароити муосири таълим ки бо истифода аз тахтаҳои электронӣ амалӣ карда мешавад, дар маҷмӯъ 8 гурӯҳи кӯдакон ба тарбия фаро гирифта мешаванд. дар оянда бо истифода аз имконоти фароҳамшуда дар кӯдакистон омӯзиши забони англисӣ низ ба роҳ монда мешавад. бо ба фаъолият шурӯъ кардани кӯдакистони Баҳор дар шаҳри Гулистон 30 нафар бо ҷои кори доимӣ фаро гирифта шуданд ки бештар аз 10 нафари онҳоро мураббиён ташкил медиҳанд. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба шароити дар кӯдакистон муҳайё гардида шинос шуда кормандони соҳаи маорифро барои таълиму тарбияи дурусти кӯдакон ва дар рӯҳияи худшиносиву худогоҳӣ тарбия намудани насли наврас ҳидоят карданд. мавриди зикр аст ки баъди ба фаъолият оғоз кардани кӯдакистони Баҳор дар шаҳри Гулистони вилояти Суғд шумораи муассисаҳои томактабӣ ба 11 расид ки аз ин як тои он хусусӣ мебошад. сатҳи фарогирии кӯдакон ба муассисаҳои томактабӣ дар шаҳр қариб 40%-ро ташкил медиҳад ки ин раванд дар оянда бо бунёди кӯдакистонҳои нав афзоиш дода мешавад. мо шукргузор аз он ҳастем ки дар чунин фазои сулҳу субот ободу озод гулгулшукуфоии кишвари азизамон ки маҳз бо талошу заҳматҳову дастгириҳои ҳамешагии садри муаззами кишвар асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба даст омадааст, умр ба сар ва фаъолияти пурсамар дорем. имрӯз хушбахтона дар шаҳри Гулистон боз як кӯдакистони замонавӣ маҳз бо иштироки пешвои муаззами миллат ба истифода дода шуд. айни замон дар қаламрави шаҳри Гулистон 1638 нафар кӯдакон ба таълиму тарбия фаро гирифта истоданд. дар саҳни бинои кӯдакистон 2 айвони замонавӣ сохта шудааст ки барои истироҳату фароғати кӯдакон муносиб мебошанд. кӯдакон метавонанд фориғ аз машғулиятҳо дар чунин шароити фароҳам гардида истироҳат намоянд.
ҳамзамон таҷҳизоти дилхушии кӯдаконаи замонавӣ насб гардида аст. Дар шаҳри Гулистон бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар доираи барномаи давлатии рушди таҳсилоти томактабӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2020-2025 ҷиҳати ҳарчи бештар ба муассисаҳои томактабӣ фаро гирифтани кӯдакон тадбирҳои муҳим амалӣ карда шуда, дар оянда кӯдакистонҳои наву замонавӣ бунёд карда мешавад. Шароити мусоиди фароҳам гардида, ки ба стандартҳои замони ҳозира мутобиқ мебошад, имкон медиҳад, ки кӯдакон шурӯъ аз даврони якуми таҳсил бо бартариҳо ба омӯзиш фаро гирифта шаванд. Бо ин роҳ метавон сатҳи тафаккур, саводнокӣ ва дараҷаи забономӯзии насли наврасро баланд бардошт.